ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Domti J. айни замон дар маркази шаҳри Исор қарор дорем. Аз ин тараф роҳ ба сӯи Харбуза мешавад. Дар инҷо бозорча ва автовокзали шаҳри Исор ва аз ин тараф роҳ ба сӯи бозори Нав. Хонаи имрӯзамон дар мана ҳамин бинои навастройка ҷойгир аст. Бисёри бад гап намезанем, рафтем. Марҳамат дӯстони гиромӣ, худи бинои истиқоматӣ аз 7 ошона иборат буда, хонаи имрӯзамон дар 7-ум ошонааш ҷойгир аст. Лифт дорад, бениҳоят хонаи хуб аст. Марҳамат, ворид мешавем. Марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ духонагак бо масоҳати 67 метри квадратӣ дар 7-ум ошонаи бинои навастройка. Худи бино аз 7 ошона иборат аст. Хона таъмири зебо дорад, ҳама ҳуҷраҳош ва ошхонааш треза доранд дӯстони азиз. Бо чизу чорааш фурӯхта мешавад, бо таъмири зебо таъмин аст. Дар маркази шаҳри Исор ҷойгир аст. бениҳоят варианти хуб аст. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед, баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Марҳамат. Шурӯъ мекунем. Дар инҷо ҳамон, ҳоҷатхона, якум, дуюм ҳуҷра ва дар онҷо бошад ошхона. инҷо ҳамон хона бо барқ ва оби доимӣ таъмин мебошад. фишори обро дар ошхона нишон медиҳем. инҷо ҳоҷатхона, мошинаи ҷомашӯӣ ҳаст, меистад. ва ин якум ҳуҷраи истиқоматӣ. ҳама трезои ҳуҷраҳо жалюзи доранд. дӯстони азиз, ҳар ду ҳуҷраи истиқоматӣ тёплӣ пол дорад. ҳам ин ҳуҷра, ҳам дуюмгӣ. дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ ҳуҷраи хоб, яъне спальня мебошад. спальни гарнитур меистад дӯстони азиз. чизере ки дар навор мебинед, ҳамаашон меистанд. дӯстони азиз, ман ҳамин ҷо автовокзали шаҳри Исор мебошад. инҷо аллакай бозор ва аллакай мана ҳамин B1 аст. дӯстони азиз, маркази шаҳри Исор мебошад, минтақаи беҳтарин. агар мана ҳамин хел равем, роҳ ба сӯи бозори Нав мешавад. ва ин ошхона. ошхона чӣ хеле мебинед, треза дорад ва махсус боз ҷои иловагӣ ҳам ҳаст. фишори обам баланд мебошад. дар наздикии хона ҳама чизҳои даркория ҳаст, аз ҷумла мактабҳо, садикҳо, масҷид, бозор. бо транспортам умуман мушкил нест. маркази шаҳри Исор, бинои хуб мебошад. нархи хона 340 000 сомонӣ боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Domti J барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад. омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 97 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид, барои кор, худо нигаҳбон.